Инчунин шунаванда Қудратов дар мурофиаи судӣ ва берун карда шуда ба моддаи 247 қисми 4 банди Б эълом январ 2011 ҳангоме ки ӯ дар маркази ҳимоякунанда ва дастгирии кӯдакон ва соҳибкорон дигар ҳамчун адвокат дар бораи афв аз 29 октябр соли 2014 содир шудааст. Бинобар ин нисбати ӯ муқаррароти моддаи 7 банди Д татбиқ карда шуда, ҷазои таъингардида дар намуди маҳрум сохтан озодӣ аз 31 ҳисса кам карда мешавад. Суд тибқи талаботи моддаи 78 тақдири далелҳои шаҳидро муҳокима намуд. Молу мулки шунаванда Қудратов маблағҳои ба ҳабс гирифта шуда, бинобар он ки аз тарафи иҷрочи суд ба рӯйхат ба ҳабс гузошта шудааст ва таҳти баст қарор гирифта шудааст, бинобар ин бебаррасӣ гузошта мешавад. Бинобар асосҳои болои бо дастрасии моддаи 332, 335, 336, 338, 339, 341, 344, 347, 348 Кодекси мурофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон суд ҳукм кард. Қудратов Шӯҳрат Абдувалиевич ба моддаи 247 қисми 4 банди Б ва моддаи 36 қисми 4, 32 қисми 3, 320 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда ва ӯ бо моддаи 247 қисми 4 банди Б Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан озодӣ ба муҳлати 8 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғол машғул шудан бо фаъолияти адвокатӣ ба муҳлати 2 сол ва моддаи 32 қисми 3, 320 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан озодӣ ба муҳлати 6 сол таъин карда шавад. Бар асоси моддаи 67 қисми 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои ниҳоӣ барои ҷиноятҳои дар маҷмӯъ содир шуда бо роҳи қисман зам кардани ҷазои таъиншуда ба Қудратов Шӯҳрат Абдувалиев дар намуди маҳрум сохтан озодӣ ба муҳлати 9 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғол машғул бо фаъолияти адвокатӣ ба муҳлати 2 сол бо адо намудани ҷазо дар калони низоми шукргузор таъин карда шавад. Дар асоси моддаи 7 банди Д дар бораи афв аз 29 октябр 2014 сол ҷазои таъингардида дар намуди маҳрум сохтан озодӣ нисбат Қудратов аз 31 ҳисса кам карда шавад. Чораи пешгирӣ бетағйир гузошта шуда, муҳлати ҷазо 21 июл сол карда шавад. Маблағ гузаронида шуда, далели шаҳид телефон баргардонида шавад. Ба ҳукм мумкин аст шикоят ба эътироз овардан дар муҳлати 10 шабонарӯз. 9 сол аз озодӣ маҳрум кардану 2 сол аз ҳаққи фаъолияти адвокатӣ. 2 сол аз ҳаққи фаъолияти адвокатӣ. Ина ба эътибор нагирифт, ин албатта характери субъективӣ ва ғайриқонунӣ будани ҳукмро бо як бор нишон медиҳад. Масъалаи 320 бо як бор ҳамин чиза таъкид мекунам, ки ман чандин бор дар бораи инҷа вуҷуд надоштан таркиби ҷинояти моддаи 320-ро таъкид карда будам ва бо як бор таъкид мекунам, ки инҷа дар ҳақиқат таркиби ҷинояти дар моддаи 320 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ карда шудааст мавҷуд нест ва аз рӯи агар қонун дар чорчӯбаи қонун пурра медидагӣ бошем, бо як бор имрӯз дар мурофиаи судӣ исбот шуд, ки ин парвандаи ҷинояти споришӣ буд, пурра споришӣ ва нисбати Шӯҳрат Қудратов бояд имрӯз ягон ҷазо татбиқ нашуда, вай бояд ки аз зали суд озод карда мешуд. Шикояти кассатсиониро мо пешниҳод мекунем, на дертар. Агар ҳозир аллакай ҳукмро ба дасти мо дастрас мекарданд, аллакай имрӯз сар мекардем навиштани шикояти кассатсионӣ, лекин дар давоми 10 рӯз албатта шикояти кассатсионӣ ба суди олӣ пешниҳод карда мешавад. Устод, татбиқи афв дуруст роҳандозӣ шудааст дар ҳамин ҳукм ба назари шумо? Татбиқи афв ин тавр. Моддаи 247 ката ҳозир татбиқ нашуд. Моддаи 320 кати 3 а 3 як қисмаш татбиқ карда шуд. Ин банди 7/2 қонуни амнистия. Барои чи 247 кати ин татбиқ карда нашуд? Аз баски дар қонун омадааст, ки 247 ин модда Ҷинояти ғаразнок ҳисоб мешавад. Агар ки ҷуброн зарар расонда шуда пардохт карда нашуда бошад, татбиқ кардан мумкин нест амнистияро. Лекин инҷа хатогии судья дар он мебошад, ки ба инобат нагирифтани аризаи ҷабрдида. Ду ариза инҷа мавҷуд мебошад. Як ариза унҷа нависта шудааст, ки ман пулро нагирифтам, лекин бахшидам, ва акун дар асоси гуфтори, мисол, судья мешавад, ки ин ду ариза ду почерк, ду хел нависта шудааст. Лекин ҳамин чизро ман ҳамчун шоҳид, ман бевосита худам иштирок доштам вақти нависидани Турабек Охонов ҳамин аризаи дуюмро, ки ба ман ҷуброн карда шуд, ман дигар даъво надорам. Ман мегӯям, ки ин дасти Турабек худаш кати нависта шудааст. Яъне аризаи якумро ки навистааст, ки суд ба онро ба инобат гирифт, ман иноша намедонам, лекин дуюмаша, ки бевосита бо дасти худ Турабек Охонов баъд аз ҷуброн кардани маблағи зараррасонда шуда, вай худаш дасти худаш кати навистааст. Албатта, не, акун албатта, аз ҷиҳати сиёсӣ мумкин буд, ки ҳатто мо ин гуна иштирок дар интихобот, иштирокро рад кунем ё ки иштирок накунем. Лекин аз ҷиҳати гирифтем, ки ҳам сиёсӣ ин ба мақсад на танҳо, мисол, ба ҳукумати маҳаллӣ, ба манфиати худи интихобкунандагон намебошад, барои чи ки мо бояд дар интихобот иштирок кунем, навобаста аз маҳдудиятҳо нисбати Ҳизби Социал-Демократии Тоҷикистон. Дар ҳар қадам маҳдудиятҳоро эҷод карда истодем.